салом алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаатон сеҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худосозем хубем. дӯстони азиз, раҳмат ба ҳамаи он касоне ки моро дастгирӣ мекунанд, дар комментария бениҳоят гапҳои хуб менависанд. имрӯз ҳавои мо афтовӣ неким, чӣ хеле дар тоҷикои худмон мегӯянд заҳарафтоб, ҳам хеле афтоби хунук, беҳад хунук. мо ина маҳваша гирифтем, мактаб рафтаестем, накшо шарфта маҳваша ки саҳар кати мебарем иро шарф мебандем, баъд кати фариза ки мебинди шарф намебандем. ҳамин хел гудакҳоро гирифта рафтаестам. хушхабар дорум барои шумо духтаракҳои хушрӯ. шукронаи аллоҳ, бо хости аллоҳи якто. ман ирӯз вани директрима гирифтам. аввалаш бо хости худои якто, баъдан бо хости шавҳарам, бо дуои модарам, бо дастгирии духтаракҳои группам. иншалло ки ман звани директориро гирифтам. раҳмат ба ҳамаат. аямҷа миннатдорӣ хума ба гурӯҳи беҳтарини худам ки бениҳоят маро дастгирӣ карданд, барои ҳамин звани буромадан мерасонам миннатдорӣ хума. ва занони духтароне ки дар фикри коред, намедонед чӣ хел кор кунед, марҳамат номеро дар болои экран ҳастад. биёед ҳамроҳи мо кор кунед. духтаракҳои беҳтарин дорам дар группам. апаву хоҳар шуда ҳамамон якҷоя кор мекунем. иншалло ки корро ёд метиҳем, дастгирӣ мекунем, ёрдам мекунем. ҳамин группаи ма дар касе омадагай иншалло ки ноумед нестанд ва ҳаракат кардестиянд. ман ҳамчунин метонистагим ҳар як ташата ёрдам кардестам. ина михел шумоам ки биёед бо мо кор кунед. ҳатман ки ёрдам мекунам, ҳатман ки якҷоя ба пеш меравем. дӯстони азизи меҳрубон, мо рӯз то бегаҳ бигӯем ки фақат айдими маҳвашем. сари мегирем, гусел мекунемша, бо абети мегирем меёремша, бо инами то ягод шава менависем. ина маҳваш нависана шукронаи худо ёд гирифта. ина камтарак инами хеле камтаракам чӣ куна маълимаш сархкати баъд вақте ки ай доска бинависем мега ё ки ай китоб ина хеле неправил намекуна. вақте ки ман дар пеши шиштагӣ бошам камтарак созтарак менависа нисбати доска. ин хеле забонаш бугем. инаку математикаш хай синфи ягамиқа менависа. айда бисёр хушрӯ наменависа. ба фикри ма ки бо хай намедонам ай ки чӣ хел менависа. ина ай мо ними хел менависанд ки синфи як дора. математикаш ина нав инамира нависта навози и фақат ами ҳарфи се рақами сера ними хеле безеб менависа. инамира нав нависти чӯҷа кай навистиро навози бинавис гуфтам ти навистику. нав нависта ёдиш буромадай гудака. ини бо ёди циметр гузаштестиян. ина маҳваш худош хай мактаб омадем дида будедча. инам хеле хай духтаракҳои хушрӯ. дастии ручка нестай, дастии тату кадай. ай киндер буромадаям хеле дар дасташ задай. духтаракҳои хушрӯ, ман барои бега инами хеле як хӯроки намедонам номаълум. ами гудако ами овши замарозни овширо дӯст медоранд. сония, фариза, маҳваш, брокколи, нами капуст, цветной капуста нағз медиҳанд. барои вай гуфтанд ки хел бикун. азбас ки камтарак истифода дорам гуфтам ба бринҷ бикун. ба бринҷ накардестам шонаву ба чӣ кардестам ба макарон мекунам. не хеле макарони гулдора гирифтимшона барои ба завқ хӯрданашон.
بعد گوشت مرغ کردی گوشت گوام خشرونو میخورن. اینم خرید تیار کردیستم شون از نصیب تیار میکنم. بعد شو جامده میتیم. دخترای عزیز چخاله که در بالا دیدید نومیروی ما موندگی های مرحمت بنویسید بیاید همراه ما کار کنید. ما همی دریکتری ما در 3 کتالوگ ما دریکتر شدم. مرحمت دخترها شما هم میتونید من تونستم و کدومی که رگیستراسیا میشه و انمی از همین دوخی ها یک تاش پدرکه میره. کار آسانه یگان دشواری نداره. بسیاری ها در فکری باید که ما چخیل آدم میویم. انشاءالله که خداوند در رزق هر یک بنده رو آفریدگی بی رزق نیسته. برای همون شما میتونید کار کرده، شما میتونید رزقتون یافته. خداوند خودش تینده. باقی در امان خدا باشید تا ویدیوی آینده در پناه خدا باشید. خیر دوستان عزیز، حتما که کدامید که کار کردنید بنویسید یا اینکه خریداری کردنید در همین نمره بالای اکران بوده بنویسید.